ҳамдиёрани азиз, имрӯз 2 апрели соли 2025 ва ба шумо натиҷаи пайвандҳои гелосе ки дар кундаи олуча кардагӣ будем нишон медиҳем. ман аллакай пайвандҳо бедор шуда истодаам. худо хоҳад мо дар ин ҷо як арматур поя мезанем, як дута сета мумкин 4 там занем ва ҳаминҳоро ки калонтар шудан мо мебандем то ин ки шамол нашканад, яъне ки ҳама пешгириро мекунем ки нашканад. ана ин пайванди соли гузашта буд гелос, ин сол гул кардааст, ин дигар сорт аст, ин сорти шаҳри нав аст, лекин ба сорти гелоси тудаи акай рустам намебарояд. ман ин майда майда чакошро кардем. инҳоро мумкин фурӯшем. ана ин майда акое ки инҷода кардем мумкин ба фурӯш барорем, чунки анинош ба мо кифоя аст барои модарӣ. анамед аллакай бар карда истодааст. иноаш барои мо кифоя аст. майдаҳое ки дар олучаҳои майда кардем ана хел ба фурӯш бароварданамон мумкин аст ҳамин сол, яъне ки баҳори ояндада акун дар назар дорам, декабрам гирем мешавад. ана боҳо унҷо пайвандҳо аст, кани равем ва ёша бинем. телефонро накушта равем ки одамо бовар кунанд. иноам гирифтаги мана ҳамааш бар карда истодааст. ани майдаҳоро мумкин мо ба фурӯш барорем. ино нағз мегиранд, худо хоҳад. ин дар кунда ҳам шукуфта истодааст, сабз шуда истодааст. хай худо хоҳад натиҷаашро ба шумо боз баъд аз 2 ҳафта нишон медиҳем. мана сабзак шуда истодааст. дидед? ана ин натиҷаи кунда пайванд буд ҳамдиёрони азиз. инҷодам кардагем ваям ҳамкал сабз. ана ин боғи мо боғро буридем, ба тартиб даровардем. мана хел бароварда инҷа мондем ки инҷа бандад, хуша инҷа шавад, дар рӯи замин нашавад, хуша баландида шаваду баргаш боло бурояд. мана ҳамин хел мо фармировка кардем имсол. агар пул мешуду мо дигар фармировка мекардем, беҳтарин буд. фармировкаи регариҳо беҳтарин аст. оянда хай худо хоҳад ки медонад ки пулдор шавем, агар ҳатман мо инро чӯлоб мекунем. ана ин нашунамои ангур. ин фармировка. дидед? яъне ки ба шаклдарорӣ як тарафаш ин тараф мебиёд, як тарафаш вай тараф меравад. болова сим ҳаст, болои симҳо фақат барго болои сим мераваду ангурҳо инҷа овезон мешаванд. хай мебинем худо акун чӣ ризқурисӣ мебиёрад имсол ба мо. ин аст боғи мо. боғи ангур болои 40 сотиқ замин аст. бинед да бедор шуда истодан чӣ хел ангурҳоро бинед чӣ хушрӯ бедор шуда истодан, чӣ хел ба зеб. бинед ин алафро мо баъд аз 1 ҳафта ё 10 рӯз бо аппарати бо таҷҳизоти алафдаравии бензинӣ дарав мекунем. як маротиба баъд бо мотоблок, яъне таҷҳизоти шудгоркунӣ боз шудгор карда мепартоем. ана ин аст. ана ин акай раҷаб. акай раҷаб, салому алайкум. Салом. ана меҳнаткаши боғи мо ҳамин акай раҷаб аст. мана олучаҳое ки пайванд кардем буридем. акай раҷаб ҳезум када гирифтааст. кадомида ҳезум дар кор бошад марҳамат муроҷиат кунад. акай раҷаб, як дарза ман ҳамин як дарза ҳезуми шумо чанд пул ҳамин? 15 сум як дарза. як дарза дарош кунду ҳам ҳастанд. як дарза ҳезуми акай раҷаб 15 сомонӣ. марҳамат муроҷиат кунед.